ассалому алайкум шунавандаҳои азиз. имрӯз мехостам бо шумо дар бораи витамини D сухан ронем. дар аввал биёед аниқ кунем ки худи витамини D чист ва дар организм чӣ гуна ҷойро ишғол мекунад. витаминҳои гурӯҳи D ки ба онҳо дохил мешавад витамини D3 ва D2 моддаҳои фаъоли биологӣ буда витамини D3 дар инсон дар зери пӯст дар таъсири нурҳои ультрабунафш синтез мешавад ва инчунин бо ғизо низ ба бадани инсон ворид мешавад. витамини D2 бошад танҳо аз ғизо гирифта мешавад. мақсади асосии витамини D дар бадани инсон ин таъмини аз худкунии калтсия ва фосфор мебошад. дар вақтҳои охир норасоии витамини D на танҳо дар кӯдакон балки дар калонсолон низ хеле зиёд дида мешавад. мушкилот дар он аст ки норасоии витамини D метавонад хеле норавшан бошад ва дар нигоҳи аввал муайян кардани он душвортар аст. сатҳи пасти витамини D боиси нигаронии махсус аст, зеро витамини D дар бадан як қатор нақшҳои муҳимро мебосад. норасоии витамини D метавонад ба як қатор бемориҳо низ оварда расонад. биёед якҷо дида бароем ки инсон дар як рӯз чӣ қадар бояд витамини D гирад. сияҳои расмӣ одатан пешниҳод мекунанд ки одамон ҳар рӯз аз 1000 то 5000 ҳиссаи байналмилалӣ ва ё ба қавли дигар международных единиц витамини D барои гирифтани фоидаи бештари саломатӣ истифода кунанд. яке аз сабабҳои кам будани витамини D дар он аст ки одамон аксар вақт гумон мекунанд ки танҳо дар зери нурҳои офтобӣ гаштан кифоя аст, аммо ин фикр нодуруст аст. инсон на танҳо аз зери нурҳои офтоб, балки бо ғизо низ бояд витамини D истеъмол кунад. мехоҳам ба шумо 6 нишонае ки ба норасоии витамини D алоқаманд аст маълумот диҳам. нишонаи якум ин тез хаста шудан ва ё хуболуд будан мебошад. бисёре аз мо тақрибан ҳар рӯз худро хаста ва хуболуд ҳис мекунем. ин нишонаро бисёри мо аҳамият намедиҳем, чунки дар одами солим низ чунин нишонаҳо дида мешавад. вале агар хастагии шумо вақтҳои охир бисёртар шуморо безобита кунад, ин боиси санҷидани витамини D дар организми шумо мебошад. чунки тадқиқотҳо нишон доданд ки одамоне ки сатҳи баланди витамини D-ро дар хун доранд нисбати ба одамони дорои сатҳи пасти витамини D камтар хастагиро ҳис мекунанд. нишонаи дуюм дард дар тамоми бадан ва ё дарди мушакҳо. норасоии витамини D метавонад дарди умумӣ ва хусусан дарди мушакҳо, дарди буғумҳо ва устухонҳоро ба вуҷуд биёрад. тадқиқотҳои хориҷӣ нишон доданд ки дар ҳуҷайраҳои асаб яке аз рецепторҳои витамини D мавҷуд аст ки қобилияти эҳсоси дардро дорад. ҳамин тариқ норасоии витамини D метавонад ҳассосиятро зиёд кунад ва ба дарди умумии бадан оварда расонад. нишонаи сеюм ин депрессия мебошад. норасоии витамини D низ ба депрессия алоқаманд аст. тадқиқотҳо нишон доданд ки ин аломат хусусан дар калонсолон дида мешавад ки сатҳи пасти витамини D-ро дар организми худ доранд. иловаҳои витамини D метавонанд хусусан барои мубориза бо депрессия дар моҳҳои зимистон, вақте ки одамон аксар вақт норасоии мавсимии витамини D-ро эҳсос мекунанд, мувофиқ бошад. нишонаи чорум аз даст додани зичии устуғон. сабаби аз даст додани зичии устуғон дар он аст ки витамини D дар мубодилаи устухон ва аз худкунии калтсий нақш мебозад. ҳамин тариқ шахсе ки иловаҳои калтсий мегирад, агар онҳо норасоии витамини D дошта бошанд, метавонанд ба саломатии устухонҳои худ фоидаи зиёд набинанд. ба ин хотир ҳангоми истеъмоли калтсий инсон бояд витамини D низ истифода кунад. аз даст додани зичии устуғон метавонад ба роҳҳои гуногун зоҳир шавад, аз қабили нохунҳои шикаста, кам шудани қувваи ҷанг, дарди устухонҳо. дар баъзе ҳолатҳо кам шудани витамини D ба остеопороз низ оварда мерасонад. нишонаи панҷум рехтани мӯи сар. дар аксари ҳолатҳо талафоти мӯи сар аз омилҳои ирсӣ ё стресс вобаста аст. бо вуҷуди ин баъзан норасоии ғизо аз ҷумла норасоии витамини D метавонад сабаби рехтани мӯи сар шавад. баъзе далелҳо мавҷуданд ки сатҳи пасти витамини D ба талафоти мӯи сар бисёртар ба занон алоқаманд аст.
яке аз бемориҳои мушаххасе ки бо талаффути мӯи сар алоқаманд аст, ин алопеция мебошад. Ин беморӣ автоиммунӣ буда норасоии витамини Д метавонад ҳамчун омили хатари ин беморӣ амал кунад, зеро бисёре аз беморони гирифтори алопеция дар организм норасоии витамини Д-ро доранд. Ва ниҳоят, нишонаи шашум ин паст шудани иммунитет ва ё вайрон шудани иммунитет мебошад. Системаи иммунии шумо дар муҳофизати шумо аз бемориҳо ва мубориза бар микробҳои зараровар нақши муҳим мебозад. Системаи иммунии мо мураккаб аст ва бисёр ҷузъҳои гуногунро дар бар мегирад. Аммо витамини Д дар самаранокии онҳо нақш мебозад. Ҳамин тавр, норасоии витамини Д маънои онро дорад, ки системаи иммунии шумо низ паст шудааст. норасоии витамини Д бо сатҳи баланди шикоятҳои роҳҳои нафас, хусусан бо пневмония алоқамандии зич дорад. хушбахтона норасоии витамини Д-ро ошкор ва табобат кардан осон аст. беҳтарин усули муайян кардани сатҳи витамини Д дар организм ин санҷиши хун барои витамини Д мебошад. дар ҳолати кам будани витамини Д дар организм, дар аввал бояд инсон тарзи ғизои худро иваз намояд. баъдан бо тавсияи духтур намуди муайяни витамини Д-ро истеъмол кунад. умедворам, ки ин навор ба шумо писанд омад. дар бораи кадом намуди беморӣ ва ё мавзӯъҳои муҳим фаҳмидан хоҳед, дар комментарияҳо фикрҳои худро баён кунед. саломат бошед.